ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар пеши Ҳоҷи Шариф. Аз пеши бозори Ҳоҷи Шариф як 3 километр болотар мегад. соҳибшон бо муассисати 4 сотик замин ки 14 хона кардаги тайёр ки якта калидор, кухни, баня ҳамаш сере ки қоидави тайёр кардаги аст. Гирди хона полни худ маҳкам, замини яъне ки обӣ, яъне ки дарахтори мевадиҳанда, рӯи ҳавли бетон, ангур, ҳамаи шароитош муҳайё аст ки дар наздикиш мактаб, масҷид мега ҳамаш наздика мега. соҳибшон бозорам наздика. нархаш бо маҳсулият фурӯхта мешавад. Бардорон ки нархи арзон кати метия мега ҷои беҳтарина, фақат срош намегад сум дар курай. ба катоби шумо агар ҳамин хона лозим аст, рақамошон дар поёни видео аст. дута рақамошон ҳар душ кор мекунад. метавонед ки маълумоти пураша аз ҳамин рақамҳо гирем. сроша дӯстон, ҳуҷҷатҳои замин ҳамаш хона қоидавӣ. марҳамат занг занед, дигар маълумотша гирем. шумо агар хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин дошта бошед, метавонед маълумоти пураша қатъи суратош дар номери имо ба саб роя кунед. мо дар видеои оянда реклама дар фурӯш намекунем. фақат аз шумо хоҳиш ки лайкотро мондан гиред ва то охираш тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад инам дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар гипразен гуфтагаи соҳибшон деҳаи пахтакор, яъне ки дуруни гипразена ҷои нағза мега беҳтарина. заминаш маҳсулоташ 4 сотик замина ки 3 дар хона, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш дар дуруни хона аст ки ремонти замонавӣ, дарои қимат ва дарои яъне ки тирезаҳои пластикӣ, яъне часпондагиай хона ремонташ ҳамаш тайёр аст. рӯи ҳавли кафел задагӣ, гирди хона полни худ маҳкам, термос, оби гарм, хунук ҳамаш қоидавӣ. бо нархи $40,000 фурӯхта мешавад ки бозам мегад савдо ва муомила мекунем. ҳуҷҷатҳои хона 100% омода ва тайёра мегад. бозам муомила ва савдо мекунем мегад соҳибшон. дӯстон, ба кадоми шумо агар хона лозим аст, марҳамат рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пураша гиред. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар диагностика гуфтаги аст. соҳибшон назди коммерчески хеле мавод додаги аст. хайбо аниқ карда мегирен. як хонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 35 квадрати метр ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, яъне ки ванамаш отдельни аст. ремонтчам ремонти беҳтарин хуб аст. яъне ки бо ҳамаи шароитош муҳайё ва хуба. дӯстон, срочно мегад мефурӯшем бо нархи 255,000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомилаша дар диагностика гуфтаги аст. соҳибшон дар наздики квартира мегад мактаб, садӣ мегад хело наздика мегад, дар пеша мегад. соҳибшон ҳамхеле маълум додааст. дар поёни дом мегад майдончаи варзиши ҳамаш яъне ки ҳаста. сроша мегад бо нархи 255,000 сомон мефурӯшем. бозам муомила ва савдо дар назди квартира мешавад. марҳамат рақамошон аст. дигар маълумотша метавонед аз рақами поёмда гиред. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб. аниқтар маълумотша нагуфтам, бардор узризиёт аз худашон мегирен. маҳсулоти заминашон 3 сотик замин аст ки як дона хонаи временкаи барак кардаги аст ки дар инҷа мегад обсвет дорад. ошхонашам хай временка бо. дӯстон аziz худтон аниқ мегиред. бо мега ки асосан замини холиша мефурӯша мега бо нархи арзон. нашод дигар чизош мегад, яъне ки мегирем мега. соҳибшон хай бо аниқ карда мегирем. бо нархи 55,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мегад савдо ва муомила мекунем. баъдрон яъне ки хонаи арзон ки барак дорад. хай бо аниқ карда мегирем. қатишон чира метиҳанд, чира наметиҳанд, яъне ки замини холӣ футага ҳисоб мекунем. ба каломи шумо агар хеле замини холӣ лозим аст, дӯстон азиз, рақамошон дар поёни видео аст. метавонед ки бештар маълумоти пураша аз ҳамин рақамҳо поён мода гирем. аз шумо хоҳиш мекунам ки фақат лайкотона мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо васатон падлиста кунед. ба шумо чӣ хонае ки лозим аст нависед, албатта пешкаштон мекунем.
квартираи фурӯшии навбатии саҳббардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 104 микрорайон гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. Духонага квартира ҳастае ки дар 5 ошина қарор дорад 37 квадрати метре ки обсветш ҳастае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам отдельни, ремонти замонавӣ, термис, яъне ки ваннамаш отдельни ҳастае, ремонти қоидави, яъне замонавӣ кардага мегӯяд соҳибшон, ҳамаи шароитош муҳайё ҳастанд. Бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мегӯяд муомила ва савдош мегӯяд дар назди квартира ки духонага квартираи 37 квадрати метре бардорон. Ба кадоми шумо агарам хеле квартира лозим аст, маълумот рақамошон дар поёни видео ҳастае ки метавонем маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо занг зада гирем. шумо агарам хеле квартираи фурӯшии замин, мошин, яъне ки чизе ки набошад барои фурӯхта, метавонем маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо васаб роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш кунем, фақат аз шумо хоҳиш ки лайкотона мондаан гирем. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аз саҳббардорон қарор дорад дар шаҳри ҳисор гуфтагӣ аст. аниқтар маълумотша нагуфтиянд ҷои нағза мега ки ҷои обия мега, обуш 24 соат мега об мебиёя мегӯяд соҳибшон. маҳсулоти заминашон 3 сотиқ замин астае ки як дар хонаш уже яъне ки хариб тайёр астае 1150 дона дига семиблока мегӯяд соҳибшон. қаттишон ҳисоб мекунем 1150 дона дига семиблока бардорон ки харидои худтон медонед ки нархиш чанд қадар мешавад. хоб фундаментҳои хона полни худ 3 дар дига фундамент рехтагӣ астае ки фақат яъне ки бардоштан дар кор мегӯяд соҳибшон. назди хонада мегӯяд мактаб аста мега, мактаб 200 метр дура мега аз хона, 150 метр мегӯяд усо 150 метр дуртарак магазинае. сироша мега бо нархи 65 000 сомонӣ мефурӯша мегӯяд ки бозам савдо ва муомила мешавад брадорон. ба кадоми шумо агарам хеле замини холӣ лозим аст, маълумот метавонед дар рақами поёмда занг занед, дига маълумотша гирем, ҳуҷҷатошам 100%. квартираи фурӯшии навбатии саҳббардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 46 микрорайон гуфтагӣ астае соҳибшон пеши бозорчаи 46 қарор дорад. якхонага квартира астае ки дар 3 ошина қарор дорад 40 квадрати метре ки чени духонага яъне ки ҳастае, ремонтиш миёна астае, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам отдельни ҳастае ки ремонтиш хай миёна астае бардорон. сироша мега мефурӯшем бо нархи 297 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мекунем. мега ки балконам дорад мегӯяд балкони калон дорад, ҷои нағза мега бардорон. хай бо ани қадам мегирем доми 4 ошона. хоб вариантҳои алишам дорад мега, не ки нагуфтиям бо чи, не ки вариантҳои алишам дорад. хона бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. хай ремонти миёна хоҳем як айсар мекунем. боз мегӯяд арзон, яъне ки арзони хуб мешавад, срочно мега. ба кадоми шумо агарам хеле квартира лозим аст, рақамошон дар поёни видео маромад занг занед, дига маълумот пурраша аз рақамҳои поён буда гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии саҳббардорон инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 4 гуфтагӣ астае соҳибшон. маҳсулоти заминашон 4 сотиқ замин астае ки 2 дар хонаш уже тайёр астае ки медонед зиндагӣ ба ремонти замонавӣ кардагӣ астае. боз 4 дари дига хонаш да бо фундаментош мегӯяд рехтагӣ мегӯяд соҳибшон, яъне ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳастае отдельни, яъне ки дарахтони мевадиҳанда, обсӯт ҳамаш қоидави бе ягон камбудӣ мегӯяд соҳибшон. бо нархи 240 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо ва муомила мекунем мегӯяд дар назди ҳамин хона бардорон. дӯстоне ки аз ҳамин территория ҳам хеле хона пристаб аз тарафи ноҳияи 4 бардорон дар ин ки шаҳри Душанбе маравад ва шумо вариантҳои хуб аст, бозам арзон мекунад, гирди хона полни худ маҳкам, яъне ки дар инҷа уже одамо зиндагӣ доранд бардорон. хай дига маълумоти пурраша аз рақамҳои поён буда мегирем. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотона мондан гирем, силка видеонавори мо дар имо васабтон поделиса кунем. квартираи фурӯшии навбатии саҳббардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар яъне ки райони Шоҳмансур гуфтагӣ астае, яъне ки пеши бозори Ховарон. хай бо ани қадам мегирем. духонага квартира астае ки дар 5 ошина қарор дорад 50 квадрати метр астае ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам отдельни астае. ремонти хуба барои зиндагӣ кардан 100% омода ва тайёр астае бардорон. яъне ки наздикиш да мега мактаб, яъне ки садик, бозор ҳамин хел ҳаста. дӯстон ки доми ҳамин сохтагиро 2015 мега, ҳамин дома сохтагиро доми нав астае. ҳамаи шароитош муҳайё мега, сироша мега мефурӯше бо нархи 280 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила доми навастройка мега соҳибшон 2015 сол омода шудааст. ба кадоми шумо агар маълумотш агар фаҳмо набошад, рақамошон дар поёни видео астае ки метавонед занг зада маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳои поён буда гирен.
شما اگر هم خیلی کوارتیر فروشی زمین موشی چیزی که برای فروختن برای رکلام کردن داشته باشید میتونید که صورت‌های اورجینالش قطعی معلومات پورش در نمره واتساپ یا ایمو روی که ما در ویدیو آینده реклама забегоне фурӯш намено аз шумо хоҳиш ки фақат видеонавори моро лайк монед ва силкаша дар видео имо ватсаптон падилса кунед. раҳмат барои дастгириётон. квартираи фурӯшии навбатии аз сайбардоро инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Сино гуфтага аз соҳибшон пеши галазнои балини садустон лави роҳ дар мега ҷои нағз аз соҳибшон. якхонага квартира астае ки дар дуюм ошона қарор дорад 36 квадрати метре ки обсвей дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом отделни ҳастае ки кондитсионер термиз мебел кухни гарнитур яъне ки телевизор ҳамаи шартош муайян мега бо чизи чораш мега мефурӯшем. дар ҳамин хона мега чизи аст қатичон мега метия мега бо чизи чораш фурӯхта мешавад ки нархаш 295,000 сомония ки бозам савдо ва муомила мекунем мега дар назди квартира бардорон. ба кадоми шумо агар ҳамин вариантошон агар мувофиқ бошад агар харидани бошен рақамошон аста метавонед ки дар рақамои поин буда занг занем бештар маълумоти пураша гирем фақат одамони харидор бошад мега муомила мекунем. квартира ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ремонтам ремонти хуб аст обсети шаҳри ҳамаш 100%. хай занг занем бо дигар маълумота аз худашон гирем. марама замини фурӯши назди ҳавлиги аз сайбардорон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленский район гуфтага аст соҳибшон яъне ки маҳаллаи дарёбод хоҷагӣ зайнобод дохил мешавад мегӯяд соҳибшон ҷои нағз астае. маҳсулоти заминашон 7 сотиқ замин астае ки гирдаш полни худ маҳкама дута даврӯза мегӯяд часпондаги аст мегӯяд обсӯ мегӯяд бе проблема мегӯяд бо хай врем мегӯяд чизае бо ҳамхелам кадаги ҳаста мегӯяд ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% омода ва тайёрае. гардиши Ленинград дам мешавад мегӯяд ки пеши гардиши Ленинград гуфтага аст соҳибшон ҳамаш 100% бардорон хай бо аниқада мегирен бо нархи 180,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бо савдо ҳам мекунем мега дар назди наздик яъне ки дар пеши замин 180,000 сомонӣ бардорон. маърамат хай бо дигар маълумота аз ҳамин рақамҳои поимуда гирем. квартираи фурӯшии навбатии аз сайбардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони шоҳмансур гуфтага аст сайбардорон аниқтар маълумоташ нест аз худашон мегирем узузиёт. якхонага квартира астае ки дар панҷум ошона қарор дорад 38 квадрати метре ки обсвечама астае ошхона ҳоҷатхона ҳамомшон отделни астае ремонти навзамонавӣ астае қолин парда аббои ҳамаш қоидавӣ яъне ки бе ягон камбудия мегӯяд яъне ки срочнага мефурӯшем бо нархи 270,000 сомонӣ бардорон. бозам арзон ва муомила мекунем кадоме ки мехарад мегӯяд яъне ки муомила дорад. ба кадоми шумо агарам хеле квартира лозим аст ягон маълумотш агар ба шумо фаҳмо нест рақамошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада маълумоти пураша аз ҳамин номари поин буда гирем. фақат одамони харидор бошад мега савдо мекунем ҷош ҷои нағза мегӯяд соҳибшон бардорон. хай бо дигар маълумотша мегирен. шумо агарам хай квартираи фурӯшӣ дошта бошед ки замин мошин хона чизе ки барои фурӯхтан барои реклама кардан магазинае метавонед ки маълумоти пураша қатъи суратош дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама менем бардором. ин буд ки 12 хонаи фурӯшӣ ки ба мо равон кардам мо пешкаши шумо кардем. то видеои оянда худои нигоҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид бардором.